Закажи такси 24 по короткому номеру 24 24. Музон, расо ҷои зӯр овардине, ки Зӯр меохе? Маъқул шуд. Ҳа, нагӯед, нав кушода шудагиам, ба фикрам. Ҳа, нав кушода шуд, Кулангирба ҳама якум ба омадам декун. А, неки. Хурсанд шерик гуфта. Зӯр. Зӯрме? Зӯр, а, маъқул шуд манба. Инҷа ягон кас ай? Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. Хуш омадед ба кафеи беҳтарини Албик. Э, нафаҳмидам. Инҷа шумо акҷо медонед, инҷа беҳтарини неме? А дига кафе зе фарқияташ ак инҷа? Фарқияти мо ҳамин, ки клиент мебиёд, аз чашмаш мефаҳмем, ки чӣ мехоҳад. Чӣ хел аз чӣ мефаҳмтон ме? Аз чиш мефаҳмем. Ая, бо қоил кунед чи? А, майлаш, хуб. Зӯр будасту, бо аз чӣ мефаҳмидиам? Я бини, че қоил кунад меа? Е. Э, хоҳарҷон, истид, истид. Чува ман ба ҳамқа мурғи бисёру ва ё ба як дона тухм? Хоҳарҷон, афти ино студент борем. Ба назарам, шумо кати якум бор омдоса инҷава. Ҳам ба шумо ба мурғу инова тухм овардам, чунки пули инҳои ҳамаша ино доданашон дар кор кун. Раҳмат. Э, неки қоил кард. Чанд рӯзи дилам тухм ҷустаси буд, аку тухм мехӯрам. Иштиёса.